ассалому алайкум биёндагони гиромӣ. Бори аввал дар таърихаш дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов дар суперфинали Ҷоми Россия бозӣ мекунад. Ҳарчанд мо хуб медонем, ки имсол тарҳи бозии Ҷоми Россия дигар шуд, ки онро бо суперҷом ҳам ном мебаранд ва ин дар ҳоле ба вуҷуд омад, ки дастаи Ростов дар меҳмонӣ дастаи Спартаки Москав ин дастаро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. Пайгири гузориши мо шавед. Пайроҳа ё худ пойроҳи минтақаҳо ба маънои он аст, ки дар Россия тарзи гузарондани бозиҳо барои ҷоми ин кишвар тағйир ёфт ва шумораи зиёди дастаҳо аз ҳар минтақа барои он мубориза бурданд. Дар ҳоле ки шумо лаҳзаҳои бозии байни дастаҳои Спартак ва Ростовро мебинед, ёдрас мекунем, ки баъди анҷоми марҳалаҳои аввал ба бозии дастаҳои Лигаи бартари ин кишвар дар гурӯҳи роҳи Лигаи касбии футболи Россия дар 4 гурӯҳ ба мусобиқа ҳамроҳ шуданд ва Ростов дар гурӯҳи Б бо дастаҳои Локомотиви Москав, Химки ва Оренбург бо ҳам рақобат кард. Дар 6 вохӯрие, ки Ростов доир кард, 3 ғалаба, 2 мусовӣ ва 1 бохт ба даст овард ва ба бозиҳои минбаъда азинаи дуюм рохат гирифт. Рустам Ятимов дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар вохӯриҳои гурӯҳӣ дар муқобили Локомотив ва Химки дар майдон буд ва ҳунари зебо ҳам нишон дод. Ба футболбозони Ростов дар ин роҳ муяссар шуд, ки дар вохӯриҳои 4-1-ниҳоии Лигаи Каспӣ дар 2 бозӣ бо Спартаки Москав клоз муда бо натиҷаи 1-0 ва 2-1 Спартакро шикаст диҳанд. И с Ростовом, причем сделала это в Ростове-на-Дону. Комаров устоял на ногах и здорово сыграл. Передача назад, Щетинин, можно пробить, удар, штанга и мяч от спины. Максименко залетает в ворота. Вот так вот первый же момент Ростова. И это гол. Кирилл Щетинин, очень хитрый удар. И здесь, конечно же, ростовчанам повезло и не повезло. Александру Максименко 1-0, гости повели. Атаковал Спартак, 1-0 на спине Щетинина, 1-0 теперь становится в пользу Ростова в этом финале пути регионов. Смотрим, как сыграл Комаров. Здорово, сначала прокинул мяч, здесь устоял, ушел от Денисова, положил того на газон, передача и хитрый удар мимо. дар ҳар ду бозӣ дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов ҳунарнамоӣ кард. Футболбозони Ростов дар вохӯрии нимниҳоии Лигаи Каспии футболи Россия аз Зенити Санкт-Петербург дар 2 вохӯрӣ мағлуб шуданд. 1-0 ва 2-0. дар як вохӯрии Рустам Ятимов, дар вохӯрии дуввум бошад Даниил Одоевский дар дарвоза буданд. ё дар бозии ниҳоии пайроҳи Лигаи Каспии Россия Зенит бо ЦСКАи Москав дар 2 вохӯрӣ мағлуб гардида, ЦСКАро ба финали мусобиқа роҳ дод. Спартак бо Ростов бозӣ кард, ки шоми дирӯз бо натиҷаи 2-1 бори дигар Ростов Спартакро шикаст дод. Александр Максименко бо худголаш дарвозабони дастаи Спартак Ростовро дар дақиқаи 30 ба сафи пеш баровард. Ливая Гарсия дар дақиқаи 76 ҳисобро баробар намуд. Там бежит здорово Маркиниус. Ливай Гарсия под левую. Ливай будет бить. Удар Ливай. 1-1. 1-1. Спартак искал этот шанс, нашел. И это получилось красиво, роскошно, изящно и геометрически выверено. Ну вот 1-0 на спине Щетинина, 1-1 на спине Ливая Гарсии. Пока он забивает только в кубке, но и действительно важнейший мяч для Спартака и для самого нападающего из Тринидада и Тобаго. Не знаю, успели ли наши операторы выхватить этот момент, но выдохнул и перекрестился Станкович. Ба 2 дақиқа Николай Камличенко голи пирӯзиоварро ба дарвозаи Спартак равон кард. Сейчас потерял мяч и момент и гол! Забивает Камличенко! И это как будто дерби, и это как будто матч ЦСКА. Только Спартак отыгрался, как еще один мяч в свои ворота получает Николай Камличенко. Игроки Спартака, скамейка Спартака сейчас хотят полететь и уничтожить Левникова, потому что им показалось, что там был фол против Маркиниса. А мы подождем повтор. Камличенко классно с левой ноги отправил мяч в ворота. Смотрим, Лангович. Ты видишь фол? Ну, давай разбирать. Во-первых, мяч Лангович точно не играет. дар ин вохӯрӣ Рустам Ятимов лаҳзаҳои беҳтарини голзании Спартакро бартараф намуд. Акнун дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон бори аввал дар фаъолияти футболияш дар финал ва ё
суперфинали ҷоми Россия бо дастаи ЦСКА Москав рӯзи 1 июн дар варзишгоҳи Лужники соати 18 ба вақти Москав ворidi майдон мешавад. Ба Рустам Ятимов ва дастаи ӯ мухлисӣ мекунем.